16 ноябр соли 2021 тахминан соати 19:00 дақиқа ронандаи автомашинаи тамғаи ВАЗ 2107 Болтобоев Ғайбуллоҷон соли таваллудаш 1996 сокини ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Мусобоев ҷамоати деҳоти сарзамини ноҳияи мазкур аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада дучархарон Ишматов Садриддин Назарович соли таваллудаш 1962 сокини ҷамоати деҳоти Исфисори Амин ноҳияро пахш кардааст. дар натиҷа дучархарон Ишматов ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. аз ҷониби кормандони милитсия марди 29 солаи сокини ноҳияи ҷомӣ ки пеш бо моддаи 120 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти авфбошӣ дастгир карда шуд. номбурда 16 ноябри соли 2021 тахминан соати 22:20 дақиқа дар назди маркази дилхушии ором воқеъ дар ҷамоати шаҳраки ҷомии ноҳияи мазкур аз исёти авфбошӣ бо марди 39 солаи сокини ҷамоати деҳоти Калинини Амин ноҳия ҷангу ҷанҷол намуда бо корд 3 маротиба ба мавқеи қафаси сина аз тарафи рост шонаи чап ва рони пои рости ӯ зада аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дар натиҷа ҷабридида ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ ба саломатиаш бардоштааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 237 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи дои дар ноҳияи Сино бо аризаи марди 33 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 7 ноябри соли 2021 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматии навсохташ воқеъ дар кӯчаи Зарафшон даромада аз он ҷо масъулияи сохтмониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонидашуда 8455 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавони 23 ва марди 26 солаи сокинони шаҳрҳои Душанбеву Исор ки якеашон пеш бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд.